ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه. ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат. дӯстони азизам, аз ҳаматон миннатдорам. хушҳолам ки канали ман интихоб кардагено дар омада тамошо мекунед. иҷада хамири пилменя шуридестам, 2 дона тухм дар кура, 1 стакан об, 1 қошуқ намак, орд дар кура. хамира сахта как мешурем. инам хел хамира сахта как шурида, руша пушонда мемонам ягон 10-15 минутак дам мегира. баъд 4 тақсим мекунам, 4 та зуволачаи майдача. бо руша мепушонам, мемонам ягон 10-15 минути дигаю, то и зуволамон дам гирифтана, ҳози шурбочаша тайёр мекунам. инам хелдаде камтарак равғана рехтам, баъд 1 та пиёз, 2 та картошка, 1 та сабзӣ, 1 та помидор, ҳамаша кубикча реза кардам, андохтам. камтарак бирён мекунем. болгарский перец надоштам, набошам меандохтам. чӣ хӯроке ки тайёр кунам, зербакша бисёри баъд бирён намекунам. ами камтарак, хеле авқоти сурха дӯст намедорам. намак меандозем дар дег, приправа ба хоси худтон, чӣ намуди ки хоҳен ҳавая истифода мекунед. зира меандозем. инам хелдадек оба рехтам, ягон ним соат меҷӯша, и дарунаш да нахуту лубина дорам, барои ҳамин тез тайёр мешава. то шурбочаи пилменимон тайёр шудана, иҷада ҳози пилмени яхча тайёр мекунем. ним кило фарш гирифтам, приправа рехтам дарунаш да, камтарак намак, алраш мекунем. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони беҳтарини ман, барои суханои хубе ки менависен ҳазор раҳмати аллоҳ бар шумо. ба худо комментария мехонам, ҳам хел вақтам хуши мешавад ки апаҷонои хоҳарҷоное ки мая намешиносен, намедонен и қадар суханои хуб менависен. ба худо гап надорам, туна и қадар дили софу пок дорен. худованд аз шумо розӣ бошад, дӯстони беҳтарини ман. баъд дар телеграм канал ман бисёри подписчико ҳами ютуб рафтагиян, беҳтарин занҳоян. ҳаматонда ҳазор раҳмати аллоҳ, дӯстони беҳтаринам. ҳаматона аз барои аллоҳ дӯст медорам, беҳтарин инсоноен. пештара вақто ҳами ҳар як влоги мондагимда 1 та 2 та хейтер пайдо мешуд. ана масалан ай 10,000 просмотр гем, 2 та негатив мешуд. ман ҳами кадуме ки ягон гапи лишне гап мезана, ответ дода намешунаму блок мекунам, мерава. а ҳозир боша инами 5-6 та влоги охир шудай, вообще негатив нестай. хай худоро шукр, уже тоза шудагай, ҳамая заблокировать кардагим нестай дига. баъд дӯстони азизи ман, ма чӣ гуфтанём, ҳамаи гапҳои хейтероям ку да блогеро беҳад фоидаи калон меовардай. бисёри чизоя ма исправить кардагим айри ҳами гапҳои хейтеро. на самом деле фоида мекардай. да хейтероям раҳмат ки масалан айби мана гап мезананд, ман ислоҳ мекунам. пеш мегуфтанд ки ту русию тоҷикия алараш када гап мезани, мегуфтанд. на самом деле ҳамаи видеои пештара ма нигоҳ мекунам, русию тоҷики алараш када гап мезанам. ин нағз нестай, хушрӯям нестай. ҳозирам ҳастай яку калимаҳои русия илова мекунам дар вақти гап задану, наки ранги пештаране пеш беҳати бад бисёр буд, а ҳози хай камтарак шудагай. хулоса айдасти ҳами гап задани хейтеракоя забони модарии ман буро шуд. ҳаракат кардам ки ба забони модарии худам хушрӯ гап занам. фикр мекунам ҳами бисёри тоҷикои худмо, хусусан дар Россия зиндагӣ мекардагиҳо, тоҷикию русия алараш када
гап мезананд. Хаку меган ку ҳамин шаҳри якчашма ки рафти якта чашмта мепӯшӣ. Ин айби мо нест, ҳамин хел мешуда. Инам хел даққолаба ки пилмен печона камтарак орда рехта. Якум зуволаи туну кардагия мондуму болошда хафарша монда. Бани дуюм зуволая ай болошу мепӯшонему каталка кати ҳавор мекунем. Хуш роҳак ҷудо меша ҳамаш. Анаи хамиракое ки ози пилменя печонданд ай гирдакошу буромадак кулла када холодильник да мондум. Насиб боша бо дигар рӯзда угро тайёр мекунам. Инам хел дӯстони азизи ма як бисёр гапҳои мегуфтанӣ дорум. Агар ҳами ва ё гап зада истом и влог да ҷо намешава. Ҳаму 4 зволачае ки гирифтагӣ будум ҳамаша туну карда пилменя печондум. Зиёдиёша гуфтум ку куллача када холодильник да мондум угро тайёр мекунам. Ана иҷо шӯрбочашам тайёр шудай. То рӯзакушоя 20 минут мондагӣ буд. Пилменя андохтум то рӯзакушоя тайёр мешава. Хамиракои пилменя андохтум то тайёр шуданша иҷада да сархонсоз карсудем. Карзинача да нон бурида мондум. Меваги майда кадум. Ина пилменимонам тайёр шуд. Ози косода мебардорум ифтор мекунем. Инам хел косода бардоштум ифтор кадем. Худоҷон рӯзаи намозе ки мехонему мегирем ба даргоҳаш қабул куна. Худоҷон гуноҳҳои ҳамамона бахша. Видео монтаж кадеста Мақсудҷон бар баробардум гап задестай асталиочаш. Хулиганчаи я Мақсудҷон? Хулиганчаи ту? Ана иҷада боша айвал бриз инам хали корица заказ кадаги будум гирифтум. Ози банкачада ҷо када мемонам. И палочкиҳои корица бисёртарак ма чою кофеда истифода мекунам. Чоя беҳад ба маза мекуна. Як намуд маззаи хушрӯ дора. Ҳам хали запахи чоям дигар мекуна. Парашокшам дорум. Парашокша бисёртарак да булочки истифода мекунам. Кофедаям мешава истифода бурда. Баъд и корица да таркибуш витаминои фоидаовар дора. Тоқа барои ба мазагиш истифода намекунам. Барои витаминошам. Ана иҷада боша витаминое ки истифода мекунам нишон додестамтуна. Иҷа баъди рӯзакушоияй вақти ҳами витаминое хӯрданда яке ба ёдум омада гуфтум хай видео кунам. Да ягон кас идея мешава, мотиватсия мешава. Мегиренам хел витаминое истифода мекунен. Баъд иноя ман ай аптекаям гирифтагиум, ай валбрисам заказ кадагиум, ай ҳар куҷоҳода. И витаминоя бе назначения духтурам хӯрда мешава. Зарар надора. Фоида дора ё зарар не. Иҷада ҳози омега 3 ай D3 кист алхинд ҳастай. Баъд кальси D3 ҳастай. Якташ витамин для похудения яй фарбеҳшавӣ намемона одама. Баъд комплекс витамин для женщин гирифтагиум. Магнезиум, кальциум, магнезиум гирифтагиум. Баъд ай валбриз якта магний B6 заказ кадагиум витамин, якта дига коллаген. Ҳоли ваёша мегирум мехӯрум бо. Да телеграм каналум инами витаминоя да организми одам чӣ фоида дора гуфта суратоша мондагиум. Ҳамаш хушрӯ када навистагиай. Кадомитон ки телеграм дошта бошен дароен подписаться кунен. Телеграм канал ман беҳтарина. Бисёри ҳамин сурату видеои короткия да ютуб монда намешава. Да телеграм ҳар рӯз ҳамхе партуфтан мегирам. Да якум комментария ссилкаи телеграм канала мемонам. Хоҳишмандом марҳамат дароен подписаться кунен. Иҷада пирашкии духовкаги тайёр кардестам. Хамирушда 1 литр шир, 1 литр оби ҷӯшакай, 1 пачкача дрож 10 грамма, 1 қошуқ намак, 1 стакан равған орд андохтагиём. Хамирай хеле мулоима ки хушрӯ мешӯраем, сахти бад набиёя. Баъд тарзи тайёр карданша пурра када нишон надодум. Да каналом бисёри бадай ам хеле камаки видео кадагиум тамом. Инам хел пирашкиҳои пухта гирифтум. Иҷада зверабой тайёр кардум. Ози мешнем ифтор мекунем. Хамири пирашкия баъди шӯрида шуданаш рӯша пӯшонда мемонем 1 соат меиста то баланд шуданша. Баъде ки хамирмон расидак баъд туну карда мепечонему мепазем. Начинкаи даруни пирашки картофелне пюрею сирай. Баъд камтар хамир зиёдӣ кадаги буда ҳами пирашкимон якта нон кадам. Баъд якчанда апаҷонои хоҳарҷоно савол метиҳанд ки ҳамаи блогерҳои номбар мекунанд мегӯянд фалон блогер хоҳарат мешава ё ки апат мешава гуфта хали савол мешавада бисёр. Да ютуб ҳами якта влог шабаҷон ҳастай ҳавай хоҳарам мешава тамом. Дига ягон тошон не. Намедонам овозоям монанд мекунанд чӣ хали ҳастай ки бисёр савол мешавада фалон блогер апатуна ё ки хоҳартуна ям хали.
ҳамин якта влог Шабаҷон хоҳарам мешавад. Тамом. иҷада барои шавару стейку салати свежий тайёр кардам. ҳозир ужин мекунам. иҷа ҳозир соат 12 шавай. Шавари ма ай тренировка мебиём, бам хали бо хӯрок мехӯрам то саҳар хӯракай. Ана иҷада боша саҳар хӯракай овсяная кашаи мюсли тайёр кардам. Саҳарудам хали мехӯрем. Баъд дар морозилник самбусаи дегдонӣ буд. Як кадагӣ ҳамуя гарм кардам. Ҳам омонда яктагӣ. Хам хали саҳар хӯрак кардем. Баъд дар телеграм духтаро савол доданд ки чӣ хели овсяная каша истифода мекунед. Ина ай ҳаминам дош. И овсяная кашаи тайёрай, тест тайёр. Ҳам хел я пачкачаша косада мерезӣ, ай боло шира ҷӯш карда меандозӣ. 10 минут меиста тайёр мешавад. Даже 5 минутаам тайёр мешавад. иҷада боша 2 кило гӯшта гирифтам. ҳозир фарш мегузаронам. أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا. инам хел 2 кило гӯшта фарш гузаронда 3 тақсим кардам пакетакода гирифтам. И 1 килогаша манту тайёр мекунам. Ятаи дигаша пельмени кардам аввали наворда. Яктаи дигаш хай морозилник да меиста бо ягончи тайёр мекунам. барои ифтор манту тайёр кардем. хамирушда 2 дона тухм, 1 қушук намак, 1 стакан оби хунук, орд дар курай. хамира сахта как мешурем. баъд 2 та золача шуд. руша пушонда мемонем ягон 10-15 минутак дам мегирад. баъд тунук карда мепечонем. ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق. начинкаи даруни манту боша 1 кило фарш, 1 кило пиёз, намак, приправа, баъд 1 пиёла равған. ҳам хел меандозему, ҳамаша алараш мекунем. тарзи тайёр кардани мантуя пурра карда нишона додум дӯстони азиз. хамхе камкамакӣ навор кардагиём. маълумае ки чӣ хел тайёр кардагиём. вақтум камтарак буд барои видео кардан. инам хел зуволая тунук карда мантуама печондам. 3 лист мантуштагиай. инам хел мантумон тайёр шудак. чака об кардам, зверабой тайёр кардам. ҳозир тарелкода бардошта ифтор мекунем. тарзи тайёр кардани зверабои тестайёр каналымда ҳастай. дар кор бошатуна силкаша мемонам дӯстони азиз. як рӯз пеш мастова тайёр кардагӣ будам. ҳавая кашидум, якум мастовае хӯрдем, баъд мантуя. ба ҳама иштиҳои таом худоҷон рӯзаи намозе ки мехонему мегирем ба даргоҳаш қабул кунад. иҷада аз ширкати атомӣ худам дар якта туш заказ кардам. хайлайтер бо яктаи дига гел барои тавраткунӣ. ширкати атомия маҳсулоташ беҳтарин ай дӯстони азиз. якум бор 3700 рубл ойлик гирифтам. кадоме ки ҳамроҳи ман кор кардан хоҳам, инами номеро да нависем дӯстони азиз. биен якҷоя кор мекунем. дар ширкати атомӣ кор беҳад осон ай духтаро. як бор попробовать кунед, маъқул мешаватуна. баъд ин ширкат да ҳамин да 1 сол 2 маротиба харидорӣ мекунен. 5000 рубл да тамом. ранги дига ширкатҳо ҳар моҳа харид надорад. суми бисёр аз худ намекунен. кор накарда инама 3700 рубл ойлик гирифтам. хоҳишманду нависен. ана иҷада боша бо дигар рӯзай шаварум бозор продуктагирӣ рафтагӣ будам. байнам хали самбусаи дегдонӣ гирифтен омаден. якум авқоти сабукак мехӯрем, баъд самбусаи айболош. хонада ҳозир мастова тайёр кардагиём. шаварум да стейк кардам. тайёрӣ ба рӯзакушоӣ. иҷада чой дам кардагиём. торта да тартовница майда кардам мондам.
самбусоя да тарелка гирифтум пешуда зверабой. Мастова тайёр кардаги будам. Инам хел косода бардоштам. Ифтор кардем. Ахтоҷон рӯзаи намозӣ ҳамомона ба даргоҳаш қабул кунад. иҷада банкачаҳои холишдагия пур карда мондам. Якташ дай сиёдона гирифтагиём, яктаи дигараш дай миндални липистки, ау дигариш да кунжитаки сафедак. ана инуш боша бо дигар рӯзи ифторай айзиёти хамири пилмен угро тайёр кардам. Косода гирифтам, ҳозир ифтор мекунем. тарзи тайёр карданашро нишон надодам. Стаканада сок гирифтам. баъд кӯдакҳо очаҷон KFC заказ кунем гуфтанд. хеле буд ки хурдагӣ набуданд. KFC заказ кардам шуна. салати свежий кардам. Помидору бодиринг майда кардагиём, оливки мондагиём пешуда. фруктовый чай тайёр кардам. инам хел оилавӣ ҳама каса шиштем ифтор кардем. худоҷон рӯзаи гирифтагимона ба даргоҳаш қабул кунад. Ай-яй-яй. иҷада мақсудҷон кати прогулка бромадем. бачаҷони ма зиқ штаи хонада. хела вақт буд ки берун бромадагӣ набуд. инам хел ду каса бромадем. камтарак велик ҳай кадак. ягон ним соатак бозӣ кард. баъд рафтем хона. да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. хайр дӯстони азизи ман. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша то навори оянда. лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед. Эй, а ты меня поймал? Кто даст $4? $4. Что не надо, я боюсь. Кто я что буду? Я боюсь. Ну, хочешь слона? Давай. Поставь руку сюда. Эй!